роҳи аз ҳама беҳтар барои ноил шудан ба мақсадҳоятон ин аст ки маълумоти гирифтаро дарҳол дар корҳоятон истифода баред. агар пас аз тамошои ин видео маслиҳатҳои зеринро дар ҳаётатон истифода баред, пас шумо дар қатори 5% одамоне дохил мешавед ки дар оянда худро муваффақ мебинанд. 5 тавсия барои сарфаи пул. чӣ тавр пулро ҳатто ба маоши ночиз сарфа кардан мумкин аст? 1. тағйир додани афзалиятҳо. инсон чӣ қадар маош мегирад муҳим нест. муҳим он аст ки ҳар моҳ чӣ қадар маблағ сарф мекунад. ба андешаи коршиносон пайдарпайи дурустии ҷамъкунии маблағҳо чунин аст: 10-20% аз даромади умумии худро сарфа кунед. пардохти хизматрасонии коммуналӣ. харидани ашё. 2. худро барои харидҳои калон ҳавасманд кунед. хулоса ин аст ки худро барои натиҷа ҳавасманд кунед, барои худ мақсад гузоред, худро асоснок кунед ки чаро шумо бояд аз даромади худ якчанд ҳиссаашро сарфа кунед. варианти олӣ барои пасандозҳои мунтазам метавонад харидани хона, мошин ё истироҳати деринтизор дар хориҷа бошад. барои далерона ба сӯи он рафтан мақсад лозим аст. даромаду хароҷотро мунтазам таҳлил кунед. барои ин шумо метавонед якчанд барномаи махсуси мобилиро дар телефонатон гиред ки ба шумо барои таҳияи буҷет, муайян кардани ҳадафҳои пасандозҳо ва назорати доимии хароҷот кӯмак мекунад. ин ягона роҳи фаҳмидани он аст ки пул барои чӣ ва дар куҷо сарф мешавад ва чӣ гуна шумо метавонед пеши роҳи инро гиред. қарз нагиред. муҳим он аст ки онҳоро аз ширкатҳои маблағгузории хурд ва қарзҳои бонкӣ бо фоизи баланд қарз нагиред. инчунин доштани кортҳои кредитӣ ки ба афзоиши фоизҳо мусоидат мекунад дасткашӣ кунед. дар акси ҳол ба ҳадафҳои муҳим таваҷҷӯҳ кардан душвор аст ки ин омили манфии ҷамъшавии пасандозҳои шахсӣ мебошад. даромади худро зиёд кунед. якчанд роҳҳо вуҷуд доранд, аммо роҳҳои асосии дутоаш ба ҳисоб меравад. фоидаи бештар ба даст оред ё камтар сарф кунед. ин метавонад ҳама гуна коре бошад ки зиёдтарин даромадро ба даромади асосии шумо замъ кунад. маслиҳатҳои зерин ба назар оддӣ мерасанд, аммо танҳо шахсони боғайрат ва муваффақ дар ҳаёташон инҳоро истифода мебаранд. дар хотир гиред ки муваффақият шуморо низ интизор аст. танҳо амал кардан лозим. амал.